дар доираи таҷлил аз ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази маъмурии ноҳияи Шаҳринав ҷамоати деҳоти Шаҳринав корҳои созандагиву бунёдкории вусъати тоза касб намудааст. сокинону соҳибкорон азм гирифтанд ки чанде аз қитъаҳои асосии роҳҳои таъмирталаби маркази ноҳияро аз навсозӣ намуда барои ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт ва боз ҳам ободу зебо намудани маҳалли зисти худ саҳмгузорӣ намоянд. ин навбат кӯчаи ба номи Мирзо Турсунзодаи ҷамоати деҳоти Шаҳринав ки зиёда аз 1 километрро ташкил медиҳад бо асфалти хушсифат мунфарш карда шуда сокинонаш бо дасту дили гарм баҳри ободонии роҳҳои маҳаллӣ камари ҳиммат бастаанд. корҳои таъмирии роҳ бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ амалӣ гардида бо сифати баланд аз навсозӣ карда мешавад. дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақша чорабиниҳои таҳия гардидаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав оид ба рушди ободонӣ ва созандагии кӯчаву маҳалҳо мо иқдом гирифтем ки бо дастгирии соҳибкорон ва истиқоматкунандагони кӯчаи Мирзо Турсунзода ба муносибати истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 1 километр роҳи нақлиётӣ бо сифати хуб мунфарш карда истодаем. мо нақша дорем ки ба муносибати ин саҳнаи таърихии тақдирсоз тамоми кӯчави маҳаллаҳои ҷамоати деҳоти Шаҳринавро мунфарш намоем. мавриди зикр аст ки айни ҳол дар кӯчаву гулгаштҳои ҷамоати деҳоти Шаҳринав дар доираи нақша чорабиниҳои ободонӣ, рангуборкунии биноҳои маъмурӣ, манзилҳои истиқоматӣ, шинонидани гулу буттаҳои ороишии мавсимӣ идома дошта, ҳамзамон корҳои сохтмонӣ дар биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ ва дигар иншооти ҷашнӣ вусъати тоза касб намудаанд. чунин тадбир бо мақсади ободонии маркази маъмурии ноҳия дар доираи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба истиқболи ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ба таври доимӣ ободу зебо гардонидани симои маркази ноҳия роҳандозӣ карда мешавад. ин иқдоми сокинони ҷамоати деҳоти Шаҳринав ба масъулони дигар минтақаҳои ноҳия намунаи ибрат аст, то онҳо низ дар ободонии макони зисти худ аз ҷумла таъмиру азнавсозии роҳҳои маҳаллӣ дар ҳамкорӣ бо сокинон бетараф набошанд, зеро роҳсозӣ ба рушду пешрафти деҳот ва хубтару беҳтар гардонидани шароити зиндагии аҳолӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи Шаҳринав, ахбор.